рӯзи 23 декабр эмомалӣ раҳмон паёми худро ба парлумони кишвар ироа хоҳад кард. қатли зану фарзанд аз ҷониби сардори хонавода. синои рустамзод ки бо даъвои собиқ авангардӣ боздошт шуда буд, $10,000 ҷарима шуд. қазоқистон пешниҳоди Путинро дар бораи иттиҳоди сегонаи газ рад кард. рӯзи 23 декабр эмомалӣ раҳмон раисҷумҳури Тоҷикистон паёми худро ба парлумони кишвар ироа хоҳад кард. қарор барои даъвати ҷаласаи аъзои ҳарду палатаи парлумони ҷумҳурӣ аз ҷониби Рустами Эмомалӣ, писари раисҷумҳур ва раиси Маҷлиси Миллии Тоҷикистон имрӯз 7 декабр ба имзо расондааст. дар ҷаласаи якҷояи 8 Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Тоҷикистон даъвати шашум 23 декабри соли равон Эмомалӣ раҳмон раисҷумҳури Тоҷикистон паёми худро ба парлумони кишвар ироа мекунад. дар ин бора дафтари матбуоти Маҷлиси Миллӣ хабар дод. гуфта мешавад, дар паёми Эмомалӣ раҳмон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ дар назар дошта шудааст. маврид ба зикр аст, ки паёми президент ба парлумон ҳамасола дар ҳузури вакилон, роҳбарони мақомоти иҷроия ва додгоҳӣ, намояндагони кишварҳои хориҷӣ ва созмонҳои байналмилалӣ ироа мегардад. дар бисёре аз муассисаҳои давлатӣ тамошои дастаҷамъонаи паёми президент ташкил карда мешавад. соли гузашта паёми Эмомалӣ раҳмон ба парлумон 21 декабр ироа шуда буд, ки дар он президент аз болоравии маош, сабукиҳо барои бархе аз бахшҳои иқтисод хабар дода вазифаҳо барои соли ҷадидро гузошт. дар баробари ин дар паёми гузашта президент аз камбудиҳо дар бахши маорифу тандурустӣ интиқод намуд, ки бо сифати бади таълим ба худфиребкуниҳо роҳ дода мешаваду тандурустӣ дар сатҳест, ки имкондорҳо барои табобат ба хориҷа мераванд. синои рустамзод, роҳбари як телевизиони мустақил дар шаҳри Панҷакент, ки ба авбошӣ гумонбар буд, бо ҳукми додгоҳи шаҳри Панҷакент 100,000 сомонӣ ҷарима шуда аз толори додгоҳ озод гардидааст. дар ин бора хабаргузории Азия Плюс иттилоъ дод. ба иттилои манбаъ, худи синои рустамзод баъди озод шудан аз боздоштгоҳ гуфтааст, ки додгоҳ ӯро барои вайрон кардани тартиботи ҷамъиятӣ гунаҳкор дониста 1600 нишондиҳанда ҷарима таъин кард. ҳукми суд имрӯз 7 декабр баромадааст. дар рафти тафтишот, ҷониби даъвогар аз даъвояш даст кашидааст ва ҳамин тариқ додгоҳ синои рустамзодро бо гумони вайрон кардани тартиботи ҷамъиятӣ ҷарима кардааст. ёдовар мешавем, ки қаблан Радиои Озодӣ хабар дода буд, ки додситонии шаҳри Панҷакент бар асоси шикояти Беҳзод Муҳаммадӣ, узви пешини гурӯҳи Авангард ва ҳоло корманди идораи ҷавонони Панҷакент нисбати синои рустамзод ба иттиҳоми авбошӣ парванда кушодааст. гуфта мешуд, ки қазия ба зонозании рӯзи 9 сентябри имсол вобаста аст. гӯё дар ин ҳодиса Беҳзод Муҳаммадӣ осеб дида таҳқир шудааст. худи синои рустамзод гуфта буд, ки гуноҳ надорад. Беҳзод Муҳаммадӣ 26 сола ва узви пешини гурӯҳи Авангард, як созмони вобаста ба Вазорати корҳои дохилӣ аст. пайравони ин гурӯҳ бештар ба ҷонибдорӣ аз ҳукумату мансабдорон ва ҳамлаҳои лафзӣ ба зидди мухолифон ва мунаққидон шӯҳрат доранд. дар ноҳияи Зафарободи вилояти Суғд, марди 36 сола зан ва фарзандашро ба қатл расонида, пас аз он ҷасадҳоро оташ задааст. дар ин бора Азия Плюс бо истинод ба Акбар Шарифӣ, котиби матбуоти раёсати Вазорати корҳои дохила дар вилояти Суғд хабар медиҳад. ба гуфтаи манбаъ, ҳодиса 28 ноябр дар шаҳраки Меҳнатободи ноҳияи Зафаробод рух дода, кӯдак шоҳиди кушта шудани модараш мешавад. дар хабар омадааст, кӯдак мебинад, ки падар модарашро кушта истодааст, ба бобояш занг мезанад ва ҳодисаро мегӯяд. падар барои ин рафтораш кӯдак ва дар як вақт шоҳиди ҳодисаро ба қатл расонида, ҷисми ӯро низ оташ мезанад. Акбар Шарифӣ ҷузъиёти ҳодиса ва ному насаби онҳоро барои халалдор накардани раванди тафтишот ба хабаргузорӣ нагуфта, танҳо гуфтааст, ки зани кушташуда 36 сол дошта, писараш ноболиғ буд ва 9 сол дошт. айни замон аз ҷониби мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилояти Суғд нисбати мард тибқи моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноӣ боз шудааст ва тафтишоти он идома дорад. қазоқистон пешниҳоди Путинро дар бораи иттиҳоди сегонаи газ рад кард. Роман Василенко, муовини вазири корҳои хориҷии Қазоқистон гуфт,
кишвараш иҷоза намедиҳад ки барои давр задани таҳримҳои ғарб истифода шавад. русия умедвор буд ки бо таъсиси иттиҳоди газ барои чап додани таҳримҳои ғарб имкон пайдо кунад ва газашро ба фурӯш барорад. владимир Путин, президенти русия, дар мулоқот бо Қосимҷомарт Тоқаев дар охири моҳи ноябр пешниҳоди таъсиси иттиҳоди газро байни Русия, Узбекистон ва Қазоқистон кард. Тоқаев рӯзи 28 ноябр дар шаҳри Москав баъд аз дидор бо Путин чунин пешниҳодро дастгирӣ карда буд. аммо аз гуфтаи вазири корҳои хориҷии Қазоқистон маълум мешавад, мавқеи Қосимҷомарт Тоқаев тағйир ёфтааст. ин дар ҳолест ки ҷумҳурии Узбекистон то ба ҳол хомӯш аст ва дар ин бора чизе нагуфтааст. расонаҳои марбут ба Кремл дар Русия бошанд мавзӯи иттиҳоди сегонаи газро миёни Русия, Қазоқистон ва Узбекистон ба таври густарда инъикос мекунанд, аммо аз мавқеи расмии Қазоқистону Узбекистон ёдовар намешаванд.